фараҳноз дӯсти азиз ҳамкасби гиромӣ, пеш аз ҳама имрӯз солгарди умрдорӣ. ман аз номи худ ва аз номи компанияи меҳрупуротро ба муносибати солгарди умрат табрику муборакбод гуфта, пеш аз ҳама хонаи обод, бахти сафед, рӯзгори орому осоишта дар зиндагият таманно дорам. бигзор хушбахттарин зани ду дунё бошӣ. ҳамеша дуогӯи он ҳастем ки дар кору касбат муваффақ бошӣ, сарбаланд бошӣ, ҳеҷ гоҳ дасти каму рӯи ғамро набинӣ. зодрӯзат муборак, бигзор садсола умрро насибат худованд гардонад. умри дарози ҷовидона баҳрат орзу мандем. зинда бош дӯсти гиромӣ, зодрӯзат бори дигар муборак бошад. аввал орзу кун, бугу бачадор шавам, духтардор шавам. чӣ муроду мақсади дори ба омина. ду дона самбуса қатии худ биёрад. омин. хуршед сипат басто ҷаҳонгир шавӣ, садсола шавӣ. фараҳнозҷони азиз, зодрӯзат муборак бошад. аввал мехостам барои ту тани сиҳат, хотири ҷамъ ва ҳамаи хушиҳои зиндагиро таманно кунам. илоҳи ҳамеша дар ҳама ҷода муваффақ бошӣ, ифтихори падару модарат бошӣ. салом алайкум дӯстои азиз, имрӯз фаҳмидем ки апай фараҳнози мо зодрӯз доштай. ай худо апаҷон садсола шавӣ, мамаҷон пир шавӣ, дамӯса хор назана апаҷон, худо ба сол мо дига бирасонатон. ана ин кас бародаро фирдавс бо тахаллуси чучи кулобӣ. чӣ гуфтани баҳри апай фараҳноз? апай фараҳноз, ман мухлиси туём. фараҳноз апай фараҳноз дар хона беди бародари муборак шавад. ман мухлиси шадидтама? шадидум. биё бигӯна кулоб. биё кулоб биё. апай фараҳноз иззат дорем. хотири ту бародари муборак шавад. садсола шавӣ. садсола шавӣ. баъд аз он пир шавӣ. худо пир шавӣ. ина бародаро худо нигаҳбонтон. мо меҳмондӯстори кулобем. марҳамат.